камил арешев дар амрико зиндагӣ дорад. ӯ ронандаи мошини боркаш аст, аммо кори созмони хайриявии дасти ёриро ҳам идома медиҳад. ин созмонро ӯ ҳанӯз дар душанбе таъсис дода буд. як ҳадафи он таъмиру босозии мактабҳои харобшуда дар тоҷикистон аст. ин кор не, балки як шуғли писандидаи ман аст, чун аз мушкилоти наврасон ва таҳсили онҳо дар ташвиш ҳастам. инҷо дар амрико имкони кор кардан бештар аст. вақте ба минтақаҳои тоҷикистон меравӣ ва мебинӣ ки дар кадом шароит ҳамдиёрон зиндагӣ доранд, барои хӯрдан ва пӯшидан чӣ доранд, ва вақте боз мегардӣ ба амрико, кас мехоҳад боз ҳам бештар барои онҳо кӯмак кунӣ, хайрия ҷамъ биёрӣ. моҳе пеш арешев барои сохтани 2 мактаб дар хатлон ба тоҷикистон рафта буд. ӯ бо ризокорони созмонаш масоили сохтмони мактабҳоро маъмулан тариқи интернет ҳамоҳанг мекунад. И нашли объект в Вахшском районе, в Дехае Файзбахш. мо дар деҳаи файзбахши ноҳияи вахш ва дар деҳаи авлиёи ноҳияи кушониён бинои мактаб сохта истодаем. дар деҳаи авлиё 2 синфхона ва дар файзбахш 4 синф сохта истодаем. дар ин деҳаҳо умуман мактаб нест. кӯдакон дар деҳаи авлиё дар як вагон таҳсил мекарданд. дар деҳаи файзбахш умуман мактаб нест. як сокини маҳаллӣ таҳхонаи худро ҷудо кардааст ки 2 утоқ дорад, вале он мактаб нест, ягон шароит надорад. раиси маҳалла мегӯяд ки 10 сол боз талош дорад барои сохтмони мактаб сармоягузорӣ ёбад. дар ин мақомотро куфтааст, аммо муваффақ нашудааст. мо бо ӯ вохӯрдем ва акнун мактаб месозем. созмони дасти ёрӣ барои бунёди синфхона ё бинои мактаб масолиҳи сохтмонӣ мехарад. маблағро аз 4 сӯи олам ҷамъ меоранд. хайрхоҳон аксаран зодагони тоҷикистонанд, ки дар амрико кору зиндагӣ доранд. бинои мактаб бо усули ҳашар ва ҷалби сокинони маҳаллӣ сохта мешавад. ташаккур ба ҷавонони саховатманд ки дасти ёрӣ дароз мекунанд. ба ҷуз аз хайрхоҳон аз амрико, бачаҳо аз русия, туркия ва худи тоҷикистон ҳам хайр мекунанд. ҳамин гуна пул ҷамъ мешавад, ба қавле қатра қатра ҷамъ мешавад. бо ин пулҳо мо мактаб месозем ва ба оилаҳои ниёзманд маводи хӯрокворӣ харида тақсим мекунем. муҳоҷирони тоҷик дар амрико бештар мешаванд. аксарият тариқи корти сабз барои кору зиндагӣ ба амрико кӯч бастаанд. шумори тоҷиконе ҳам ки дархости паноҳандагӣ кардаанд кам нест. 5 соли пеш пажӯҳишгоҳе дар Вашингтон теъдоди тоҷикони амрикоро беш аз 6000 гуфта буд.